ширкати барқи тоҷик тасмим дорад соли ҷорӣ ҳудуди 3 миллиард киловатт-соат нерӯи барқро ба Афғонистон ва Узбекистон бифурӯшад. ҳамасола созишномаи иловагӣ ки оиди интиқоли барқ ба ҷумҳури Афғонистон баррасӣ мегардад дар асоси шартномаи қаблӣ ки то соли 2029 амал менамояд ба тавсиб расонда мешавад. Зеро дар асоси талаботи яке аз талаботи асосии қарордоди пешина ин ҳамасола зиёд намудани тарифи энергияи барқ дар ҳаҷми 3%. соли гузашта нерӯгоҳҳои Тоҷикистон беш аз 15 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ тавлид карда, боз оберо ки барои тавлиди ҳудуди 3 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ бояд масраф мешуд, бидуни тавлиди нерӯи барқ ба рудхона партоб карданд. ба гуфтаи раҳбарони ширкати барқи тоҷик, имкон доштанд тавлиди нерӯи барқ беш аз 18 миллиард киловатт-соат шавад. дар ҳаҷми интиқоли энергияи барқ ба ҷумҳурии Афғонистон дар ҳаҷми 1 миллиард و 300 миллион киловатт-соат интиқол гардид. дар соли 2018 бошад ин нишондиҳанда бо мувофиқаи тарафайн дар ҳаҷми наздик ба 1 миллиард киловатт-соат дар назар аст ки энергияи барқ ба ҷумҳурии исломии Афғонистон интиқол дода шавад. соли ҷорӣ барқи тоҷик ҳар киловатт-соат нерӯи барқро ба Афғонистон 4.1 сент мефурӯшад. нархи барқи ба Узбекистон интиқол шуда то ҳол мувофиқа нашудааст. ҳозир нархҳо маълум нестанд. дар ҳолати шаҳрнома баста шудан ва нархҳо муайян шудан ба имзо расидан, баъд мо маълум мекунем ва ба маълумот шумо мерасем. масъулони барқи тоҷик мегӯянд, ҳамчунин аз соли 2016 ба ин сӯ музокирот бо Узбекистон барои роҳандозии фаъолияти ҳалқаи ягонаи энергетикии Осиёи Миёна идома дорад. пайваст шудан ба системаи ягона манфиатҳои хеле зиёд дорад. гуфтан ҷоиз аст ки ягон хел зарар надорад. яъне ки пеш аз ҳама эътимодияти системаи энергетикии якдигар зиёд карда мешавад, баланд карда мешавад. ҳассосияти шабакаҳо ба садамаҳо, ба қатъшавиҳо кам карда мешавад. талафот ки дар саросари воситаҳои ахбори умма ва дар тамоми ҷаласаҳо оиди он ҳарф зада мешавад, то як дараҷаи муайян паст фуроварда мешавад. ширкати барқи тоҷик фоидаи аз фурӯши нерӯи барқ ба кишвари хориҷӣ ба даст омадаро мехоҳад ба бозсозии системаи энергетикии Тоҷикистон ва нерӯгоҳи хурд ки бештарашон дар замони шӯравӣ сохта шудааст масраф кунад. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озоди Душанбе.